О, бачаку, ша дидестен, охи, дидестен, охи, хонаи арзона дидестен, бепулай, бачаҳо, нигоҳ кунед. Бародарои ма, апа, хоҳараку, ҳама каса хуш омаден ба канали Сағраи Лақлақӣ. Ҳама каса созаки, хубаки, ҷамъаки, гирдаки, кулулак реждакен. Бачаҳо, просто навора тамошо ку, кайфият чита чияй, кайфият шами чой таксария бумону я паравы чой кабута дам ку, 2 минут кор тастоп ку, нигоҳ кадаки ҷои. Бародарои азиз, касаламе лави рай мошин бузург даем, бародаро, инами қараҳай. Хулосаи гап, апа, хоҳаракои ма, ами хизмати Сағраи Лақлақӣ барои шумо. Сағирам дам дамам гаштеста, мега талайтед намезанам. Гуфтам, ози бачамам қалайтед мезанам, ки ба ғалат пури лайт мешав. Косачара гирифта дам дам гаштеста, талайт мега бизанам. Гуфтам, ози бачам ҳама ҳами лайтора метимад, барое ки хонара гарини баъд арзон мондам барои подписчико. Се хонагай, ҳавлиш 2 сотихай, барои шумо 340 сумуш кам, бачаёча. Соҳибхона 380 гуфтам, намешава, ки подписчиком хафа мешаванд. Бародарои ма, апа, хоҳаракои ғариби ма, ин авора кабо барои шумо мепартом, нигоҳ кунед, ҳавличаи зебои хушрувак, ҳама тарафаша кадагим, бародаро, 2 сотиха кай хона, поли шаву арӯсияе. Ами я руфте чӣ мекунӣ, бачаи чав, арӯса мехамонӣ. Дар номи ҷону бародари ман, нигоҳ кун, о, шпаклёвкара я намуди зангия, бачаи чаки паша кокс метаи. О, бачалук, деволош камта дига, болош аз ӯ задай. Якм хона инаҷа ба филм кухня кай, кухни гарнитур мекунӣ, ҷара шу мекунӣ, мекунӣ ва ана баъд инаҷа ба фикрам банияшай. О, аввале бигӣ, бигӣ, илои тобаи, ин нархи лаблабуай, бачаи ша, занг биза, лави раҳай. Касалам, бародарои азиз, касалам, ба хотири шумо навор омагем, ба хотири ки нами инаиш хонаш бо катаи бад будай. Се дар хона, дуруниш да бания, кухни, оҷатхонаш берун да. Бачаё ча, 340 сомакш мега, барои шумо хам мондемиш. Соҳибхона мега, об, свет, ягон камдияк надора. Бародарои мо, апа, хоҳараку, хизмати Сағраи Лақлақӣ барои шумо. Номерои соҳибхонаро мемонам, занг бизанед, бо як яки дига гандаи бад ба мазак арзонаш мекунам. Хулоса, ҷои гила-гилакори навҷай, бародарои ма. Боқӣ чӣ гуфтанем, бародарои ма? Хизмати Сағраи Лақлақиро қадр кунед. Дар номтон ҷоном, бо аида хонаҳои хуб ғалтид, ам хеле арзонак давида када мерам, барои шумо наворда мемонамш. Мазам неста, бачаёча. Худо нигаҳбонтон боша.